салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои беҳтарине мебошад ки бо хости дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. Агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ё ин ки имо равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯши мо Пелзефира мебошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор ДВД, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. срочно сум дар коршидай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 57 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 375 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 04 03 74. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯши мо ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 06, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин тоза, ягон камбудиш неста. савдо дар пеши мошин қарор дорад. ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 12500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 82 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 002 77 09 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Chevrolet Cruze мебошад ки соли бароришаш 2010, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин навай ҳама чиз дорад. первии задни камера дорад, санбуфер дорад, тонировка дорад. 8 моҳи дигар алиш мешавад болои сумтиян қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75 000 сомон ба рубли ҳозира гардонем 493 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 20 17 63. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мои Hyundai Tiburon мебошад ки соли бароришаш 2002, объеми мотор D, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. газу бензин, кондитсионер соатворӣ кор мекунад. мотор, коробка нав мондагиай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 230 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 907 09 45 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мои BMW 5 сериясе бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. дар ҳолати хубай рестайлика, як ванусаи ҳама расходош кардагиай, ягон дарди зиёдӣ надорад. арзон намешавад дигар. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 36 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 237 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 77 01 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Pelastra F мебошад ки соли бароришаш 1993, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. старт-стоп, ду дар электропакет, мотор нормални, баллонона, документ 1 сола ба караван иваз карда мешавад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Кулоб. нархи мошин 22 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 145 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 20 07 82. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2011, объеми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯши мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудии задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. расход надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 104 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 683 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 98 24 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
ҳаштум мошини фурӯшимои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст срочно мошини фурӯшӣ мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин бе камбудӣ, задагӣ, пусидагӣ, харушидагӣ, варидкардагӣ надорад. Европа қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 76500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 503000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 33 00 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳум мошини фурӯшимои ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.4 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст Lada 015 дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин ношушта ҳаст, свежияй, ҳуҷҷатош ҳастай, карбюраторай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 58 53 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳум мошини фурӯшимои Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотори 1.8 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин алиш мешавад ба Mercedes объемни болои Summit-ам элегант бошад, автомат. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 44000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 289000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 99 89 46 47. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои ВАЗ 2110 мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, инжектор, обогрев сидени, 4 электропакет, краска нав, аккумулятор нав, документ дорад, срочно сундар коршидай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 15000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 98000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 985 30 0024. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои Pilastra G мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин айвагон фаровардагӣ, камбудӣ надорад, задагӣ, пусидагӣ нест, 8 аэробаг дорад, 4 диска, 4 баллони нав, гази Евро 4. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 53000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 348000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 20 21 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои ВАЗ 2109 мебошад ки соли бароришаш 2000, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин задагӣ, пусидагӣ надорад, краска завод, 4 баллони нав, бе камбудиай. қарор дорад ин мошин дар Деваштич. нархи мошин 4500 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 29000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 926 46 82 12. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Daewoo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин 100% ягон Opel F қати Sedan ё ки хатчибек бошад, алиш болои маслиҳат мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 131000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 86 86 58. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 бошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин созай, мотор 100% кор мекунад, аккумулятор нав, 8 моҳ ҳуҷҷат дорад, ходовои 70%, бензин газ ҳардуш кор мекунад, радной краска. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 12000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 79000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 88 84 46. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯшии мои BMW 5 серия 3 бошад ки соли бароришаш 2006, объеми мотор DV5, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст. Мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Савдо дар пеши мошин ба телефон савдо намешавад. Барои алиш занг назанед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат. нархи мошин 78 000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 513 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 500 50 30 56. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.